синдроми баъди ковид ва барқароршавии организм чунин аст мавзӯи имрӯзаи суҳбати мо дар студияи токшоуи печтоби замон. баъдива камтар бемадорӣ буд. синдроми баъд аз ковидро эҳсос намекардагоҳ мумкин ки набошадам. паст шудани фаъолияти бисёри узвҳо нишон дода мешавад. дар натиҷаи ковид ҳамин тромбозҳо пайдо мешавад ки хун ғафз мешавад. фишорбаландӣ бемории ишемии дил нисбат ба солҳои 5 сол 10 сол пеш ҳамин ҷавоншудагӣ. худи стресс ҳам ба бемории диабети қанд оварда метавонад. Сейчас мы говорим как постковидный синдром, тут идет как именно как острый фиброз легких. марҳилаи барқароршавии беморӣ анча тӯл мекашад. тавоногии зебогии ин худ аз варзиш вобастагӣ хеле зиёд дорад. барномаҳои реабилитатсионӣ тартиб дода шуда истодааст.